Савол масъолаи шуд аз алгебравӣ, ифодаҳои алгебравӣ кор мекунем. Дар ин қисм дар китобча бисёр муодилаҳои қатъи реша, кубӣ дода шудааст. Ман вай намуди саволҳои соли гузашта кор карда будам, аз ва ҳамон видео дида метавонед. Дар ин дарс мисол ки кор накарда будам ва дигаргуна ҳастанд, аз тести ва мувофиқа дигаргуна ҳастанд, ҳамонро дида мебароем. Якум савол, саволи сода аз масъалаҳои матнӣ. Масалан чӣ шуда? 200 хонаи бинои навбунёд, 48.5% хонаҳои сеҳуҷрадор, хонаҳои боқимонда дуҳуҷрадор аст. Дар ин бино чанд хонаи дуҳуҷра аст? Яъне ду номид хона аст, сеҳуҷра ва дуҳуҷра. Биёед аввал яъне фоиз якчанд намуди роҳ ҳаст кор кардан. Барои шумо кадом осон бошад ҳамонро истифода баред. Масалан дар мактаби синфҳои ибтидоӣ чӣ хел медиҳанд? 200 агар 100% бошад, 48.5% он чанд хона мешавад? Яъне чӣ кор мекунем? Зарурӣ дарун ба дарун 200 зарби 48.5 тақсими 100. Ва аз инҷо дида метавонем ки агар инҳо ихтисор шаванд, 2 зарби 48.5 ин мешавад 97. Яъне 97 хона ин сеҳуҷрадор. Ва аз инҷо маълум 200 хона агар бошад, боқимонда 103 хона ин хонаҳои дуҳуҷрадор. Давом мекунед. Қимати ифодаи 3a ҷамъи 12 ҳангоми a ҷамъи 4b 25 будани ҳисоб кунед. Ин намуди савол нигоҳ кунед. Инҳо карати якдигар ҳастанд. Агар ман ҳамин ифодаро бо 3 агар зарб кунам, тарафи чапро бо даст мегирам. Агар бо 3 зарб кунем чӣ мешавад? 3a ҷамъи 12b ва тарафи ростам бояд ба 3 зарб кунам, ин мешавад 75. Яъне ин ифода баробари 75 мешавад. Яъне ин намуди саволо бо ҳамчун системи модуля кор накунед, чунки як модуля дода шудааст. се аъзоги квадратӣ ба зарбшаванда ҷудо карда шудааст. Қимати б-ро ёбен. Аз ҳама роҳи осон барои кор кардан тарафи ростро кушоед, қавсҳошро ва чап ва ростро баробар кунед. Ин баробарии бисёразогиҳо мешавад. Агар мо тарафи агар ростро кушоем чӣ мешавад? x квадрат минуси x минуси b ҷамъи x квадрат минуси x минуси bx бахшед ҷамъи b мешавад. Ва дар тарафи рост чӣ дорем? x квадрат минуси 12x ҷамъи 11. Аз инҷо маълум мешавад ки b баробари чӣ аст? b баробари 11 аст, яъне давомаш кор кардан шарт нест. Инҷо чунки bx коэффициенти x 11 аст, ба b 11 тааллуқ дорад. Онро менависем. Сода кунед. Аввал даруни қавзро махраҷои яхина медиҳем. Махраҷои яхина барои якум каср ин t ҷамъи 1 медиҳем. Барои дуюмаш t ҷамъи 2. Суратро дар даруни қавз махраҷро кушодан шарт нест, сода кардан қавзро шарт нест. Якбора нависем, чунки дар охир ба фикрам сода мешаванд. t ҷамъи 1, t ҷамъи 2 ин даруни қавз ва сурат чӣ мешавад? 6t ҷамъи 6 минус 3t минуси 6 мешавад. Ин минус ба ишора тааллуқ дорад, таъсир мекунад. Зарби агар инро ба қавсҳо ҷудо кунем чӣ мешавад? 4 агар гирем, як ба як нависам, t квадрат ҷамъи 3t ҷамъи 2 мешавад. Ва аз инҷо маълум мешавад ки инро мо боз ба қавсҳо ҷудо карда метавонем. t ҷамъи 1, t ҷамъи 2. Ва дар охир агар биёем ҳамашро нависем чӣ мешавад? Суръат 6 меравад, ча мемонад? 3t мемонад. Ва дар махраҷ t ҷамъи 1, t ҷамъи 2 мемонад. Зарби 4 t ҷамъи 1 ва t ҷамъи 2. Аз инҷо биёем ихтисор кунем. Ифодаҳои яхилро t ҷамъи 1 инҳо ихтисор мешавад, t ҷамъи 2 ихтисор мешавад, t ва t ҳам ихтисор мешавад. Дар охир чӣ мемонад? 3 ва 4. Яъне 3 ва 4 12 мешавад. Мисоли навбатӣ аз 1/2 суммаи решаҳои модулро ёбем. Ман ин саволро соли гузашта кор карда будам, лекин бо дигарро ҳамаи решаҳоро ёфта, баъд суммашро гирифта аз 2/1 суммаи решаҳоро модулро ёбем. Аз 2/1 бошад, ин маъно чӣ? 1 тақсими 2 суммаи решаҳо x1 ҷамъи x2 ҷамъи x3-ро бояд ёбем. Савол ҳамин аст. Акнун барои бисёразогии кубӣ аст. Формула аст. Агар хоҳем ҳамонро истифода барои ҳамаи бисёразогиҳо, яъне дараҷаи 4, дараҷаи 5 бошад, сумма модуля формулашро нависам. Агар хоҳем айзод карда метавонем. Сумма баробар мешавад ҳамон вақт минуси a n минуси 1 тақсими a n. ҳозир ман инҳоро мефаҳмонам чӣ маъно дорад. Ва зарб ин барои ҳамаи
бисёразогиҳо суммаи решаҳо ва зарби решаҳо ба чӣ баробар мешавад? минус 1 дар дараҷаи n зарби 0 тақсими n. ҳозир дар инҷо ино чӣ маъно доранд? аввал бояд бисёразогиро аз дараҷаи калонтарин ба майда бояд нависем. Дар инҷо x куб аст, дараҷаи мо 3 аст, баъд x квадрат ба x бояд бояд. Мо ин бояд тартиб диҳем. Баъд an дар инҷо коэффициенти x куб мешавад. Яъне кадом дараҷаи бисёразоги чӣ бошад? 3 бошад. n дар инҷо худи ҳамин n ин дараҷаи мо 3 аст. n коэффициенти x куб аст. Кадом дараҷа аз ҳама калон бошад, коэффициенти ҳамон мешавад. Дар инҷо 1 аст. n минус 1 баъди он меомада. Яъне баъди x куб x квадрат меомад. Коэффициенти вай чӣ аст? минус 10 аст. Ва a0 ин охирон коэффициент аст, барои мо ин 4 мешавад. Ва аз инҷо вақте мо нависем ёфта метавонем. Мумкин формула шумо надида бошед, ман барои фаҳмондан як дигар роҳ ҳаст, хоҳем айзод кунем, кор карда мешавад. Ё ин ки ҳар як, ман дар дарси пеш ҳам фаҳмонда будам, соли гузашта як ба як решаҳоро ёфта баъд ҷамъ карда аз ду як ҳиссашро ёфта метавонем. Аз инҷо нигоҳ кунед, сумма ягро ёфта метавонем. Ба чӣ баробар мешавад? Сумма баробари минуси n минус 1 дар инҷо минуси 10 ҳаст барои мо, тақсими n 1 аст, яъне 10 мешавад. 10 мебошад ва аз инҷо суммаи ҳамаи решаҳоро мо ёфтем 10 аст. Ва ҷавоби мо 1 тақсими 2 зарби 10 5 мешавад. Агар зарбро мепурсид, зарб ба чӣ баробар мешуд? Минуси 1 дар дараҷаи 3, чунки бисёразоги дараҷааш 3 аст, аз ҳама дараҷаи калонтарин, зарби коэффициенти охирон ки 4 тақсими n бо 1 мешавад. Яъне мешавад минуси 4. Зарби решаҳо ба минуси 4 баробар аст. Агар бовар накунед, тафтиш карда метавонем як ба як, боз ҳамин ҷавобҳо мебарояд. Барои кадом қимати мусбати параметри p ё r дар инҷо яке решаҳои модуля квадрати x квадрат аз дигараш 3 маротиба калон аст. Ду реша дорем. бигзор якумаш a бошад, дуюмаш чӣ мешавад? 3a мешавад. Ин намуди савол чӣ кор карда метавонем? Агар як бисёр модули квадрати ду реша дошта бошад, мо онро бо ин шакл навишта метавонем. x минуси a, x минус 3a навишта метавонем. Ва ино агар қавсоро кушоем, бояд ба тарафи ҳамин модуля баробар бошад. x квадрат минуси rx ҷамъи 48. Акнун нигоҳ кунем. Тарафи чапро агар кушоем чӣ мешавад? x квадрат агар қавсоро кушоем минуси ax минус 4ax мешавад, ҷамъи 3a квадрат. Ва аз инҷо дар саволи пешинам кор кардем, баробари бисёразогиҳо x ҷамъи 48. Инҷо чӣ маълум мешавад? 3a квадрат бояд 48 баробар бошад. 3a квадрат бояд баробари 48 ва аз инҷо дида метавонем ки a ду ҷавоб дорад. a квадрат баробари 16, a баробари 4 ё ин ки минуси 4 гуфта метавонем. ҳозир ки мо 2a дорем, 4 минус 4 аз якумаш дида метавонем. нигоҳ кунед, дар инҷо минус аст, барои минус 4 шуда наметавонем. Агар минус 4-ро монем, решаҳои мо ҳамаш мусбат мешавад. Решаҳои мо мусбат шавад, инҷо бояд минус набояд бошад. Барои ин минус 4-ро хат мезанем, фақат 4 шуда метавонад. Агар a 4 бошад, инҷо r маълум мешавад ки 16. Яъне 4a баробари r мешавад, яъне 16 баробари r. Аз инҷо баробари 16 менависем.